дар ҷамоати диҳоти ворух мулоқоти иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Исфара Шарифҷон Ҷумазода бо сокинон, фаъолон, роҳбарони муассисаҳо, намояндагони соҳаи маориф, тандурустӣ, хоҷагии қишлоқ ва аҳли ҷамоат баргузор гардид. дар раванди мулоқоти самимиву ошкоро бо сокинони деҳа иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Исфара Шарифҷон Ҷумазода аз ҷумла изҳор дошт ки мардуми шаҳру деҳоти Исфара аз паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон рӯҳу илҳоми тоза гирифта баҳри истиқболи сазовори ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон саъю талоши комил меварзанд. Мавсуф ҳамзамон доир ба вазъи иҷтимоию иқтисодии ҷамоат дастовардҳои солҳои охир ва вазифаҳои минбаъда ибрози андеша кард. зимни баромад ба масъалаҳои муҳими рӯз аз ҷумла даъвати баҳории ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, таъмини иҷрои саривақтии нақшаи шудгори замин ва кишти баҳорӣ, таъсиси корхонаҳои истеҳсолӣ ва ҷойи нави корӣ, инчунин омодагии ҳамаҷониба ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуд. Шарифҷон Ҷумазода таъкид намуд ки даъвати баҳорӣ на танҳо иҷрои қарзи шаҳрвандӣ, балки нишонаи ватандӯстӣ ва садоқат ба давлату миллат мебошад. ба масъулини ҷамоат, роҳбарони муассисаҳо ва фаъолон дастур дода шуд ки дар ҳамкорӣ бо волидон ва ҷомеа корҳои фаҳмондадиҳиро тақвият бахшида ҷалби ҷавонон ба хизмати ҳарбиро таъмин намоянд. ҳамзамон вобаста ба истифодаи самараноки замин, саривақт анҷом додани шудгор ва кишти баҳорӣ, зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ дастуру супоришҳои мушаххас дода шуданд. таъкид гардид ки ҳар як ваҷаб замин бояд мақсаднок истифода шуда саҳми сокинон дар рушди иқтисоди маҳаллӣ бештар гардад. дар идомаи мулоқот раиси ҷамоати диҳоти ворух Меҳринисо Раҳматова баромад намуда доир ба фаъолияти ҷамоат, рафти корҳои ободонию созандагӣ, омодагӣ ба даъвати баҳорӣ ва тадбирҳо ҷиҳати истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ маълумот дод. ӯ зикр намуд ки сокинони ҷамоат бо эҳсоси баланди масъулият ба корҳои ободонӣ машғул буда барои дар сатҳи баланд таҷлил намудани ҷашни миллӣ саҳми худро мегузоранд. сипас ходими намоёни сиёсиву давлатӣ, собиқадори меҳнат Мирзошариф Исломиддинов суханронӣ намуда дар бораи нақши сарнавиштсози пешвои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар пойдории сулҳу субот, ваҳдати миллӣ ва рушди ҳамаҷонибаи кишвар ибрози андеша кард. ӯ таъкид намуд ки маҳз сиёсати хиратмандонаи пешвои миллат боис гардид ки Тоҷикистон аз марҳилаҳои душвор гузашта имрӯз ба сӯи рушду пешрафт устувор қадам мегузорад. Мирзошариф Исломиддинов иброз дошт ки мардуми сарбаланду заҳматқарини ворух бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ ва масъулият ният доранд ҷашни бузурги миллии 35-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас дар соҳаҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва ободонӣ истиқбол намоянд. дар фарҷоми мулоқот иҷрокунандаи раиси шаҳри Исфара аз фаъолон ва сокинони ҷамоат даъват ба амал овард ки бо сарҷамъӣ, меҳнати содиқона ва риояи қонунгузорӣ дар иҷрои вазифаҳои давлатӣ саҳмгузор бошанд ва барои пешрафти ворух ва шаҳри Исфара талоши бештар намоянд.